салом, як хабар. ҷинояткорӣ дар миёни муҳоҷирон дар Россия коҳиш ёфтааст. Дар зарфи 7 моҳи соли равон, ҷиноятҳое ки аз ҷониби муҳоҷирони корӣ дар ҳудуди Россия содир гардиданд, 3,1% коҳиш ёфтанд. Дар умум бошад, шумори ҷиноятҳои содир кардаи шаҳрвандони хориҷӣ дар Россия 5% коҳиш ёфтааст. Дар ин бора сухангӯи Вазорати корҳои дохилаи Россия хабар дод. шумораи ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнини содирнамудаи шаҳрвандони хориҷӣ дар Россия 9,2% кам шудааст. аз ҷумла куштор ва суиқасд 14% коҳиш ёфтааст. ҷиноятҳо алайҳи дахлнопазирии ҷинсӣ ва озодии шахс 2,5% ва ҷиноятҳои марбут ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир дар ин давра 21,7% коҳиш ёфтаанд. ин маълумоти эрон намудаи намояндаи Вазорати корҳои дохилаи Россияро метавон ҳамчун посух ба бархе аз мақомдорони рус номид, ки аксаран мехоҳанд муҳоҷиронро ҳамчун ҷинояткор муаррифӣ намоянд. Пардифенкис завои босамар барои фарзанди шумо. Бо Пардифенкис аз ширкати Мегафарм фарзанди шумо дур аз таб аз дунёи хурдсолӣ лаззат мебарад. хабару маълумоти бештар дар телеграм канали Азия Плюс.